салом алейкум ба ҳар нафаре ки ин лаҳзаҳои ин наворро тамошо карда истодааст. восигап дӯстони азиз, ҳамчун тоҷику тоҷикзабону тоҷикистонӣ фахр аз он мекунам ки дар як давлати ободу озоду осоиштаву амн умру ба сар мебарам. аммо мутаассифона гӯям ё бадбахтона гӯям, чанд рӯзи охир аст зиёд ғамгин ҳастам ва сабаби ғамгинии ман ҳам дар он аст ки имрӯз агар саҳифаҳои таърихро варақгардон кунем, дар таърихи инсоният боре нашудааст ки миёни миллати тоҷику қирғиз боре мисол мегирем муносибатҳои душманӣ шуда бошад ё ҷангу низоъ шуда бошад. ва таърих ин чизро исбот мекунад ки миллати тоҷику қирғиз аз аввал то ба имрӯз бародар буданд, дӯстона зиндагӣ карданд. аммо ман намедонам чӣ сабаб шуда истодааст ки имрӯзҳо, яъне рӯзҳои охир, миёни бародарони қирғиз ва ҳамватанони ворухии мо онҳо якдигарро нафаҳмида истодаанд, яъне ки муносибатҳои онҳо рӯз то рӯз тезу тунд шуда истодааст. ва пеш аз оне ки ба бародарони ворухӣ, ба ҳамватанони худ муроҷиат кунам, пеш аз он ба бародарони қирғиз гуфтанӣ ҳастам ки ой бародарони азиз, мову шумо дар тӯли таърих дӯст будем, бародар будем ва ҳамчун як миллату як қавм зиндагӣ доштем, зеро ки таърих нишон медиҳад ки бисёре аз урфу одатҳои мо як аст. гарчанде ки забони мо тоҷикӣ бошаду забони шумо қирғизӣ бошад, аммо фарҳанги мо қариб ки ба ҳам омехтааст. пас чаро имрӯз мо калтак ба даст бигирему бар муқобили якдигар ҷанг эълон кунем? ой бародарони азиз, гӯед мо мард будем, мардии худро исбот кунем ки мо мард будем ва имрӯз мард ҳастем ва мард мемонем. ва ба бародарони ворухие ки имрӯз дар ин офат, яъне ки дар ин ҳолат гирифтор шудаам, пеш аз ҳама аввал ҳамчун як шаҳрванди комилҳуқуқи тоҷикистон, пеш аз ҳама аввал ҳамдардии худро ба он оилаҳое ки имрӯз мисол мегирем дар ҳамдигар нофаҳмиҳои миёни тоҷикону қирғизон ҷони худро аз даст доданд, ҳамдардии худро баён мекунам. ва ба он бародароне ки имрӯз маҷрӯҳ шуданд, яъне ки онҳо захмдор шуданд, пеш аз ҳама ба онҳо аз худованди мутаол шифои комил орзуманд ҳастам ки ҳарчи зудтар ҳам бошад шифо ёбанд ва ба назди зану фарзандони худ баргарданд, зеро онҳо ҳастанд сутуни хонадони худ. онҳо ҳастанд мардони шуҷои ватани мо ки дар як гӯшаи ки имрӯз як пораи дилу ҷигари тоҷикистон аст зиндагӣ мекунанд. ва ба бародарони ворух гуфтанӣ ҳастам ки новобаста аз оне ки шумо зиёда аз 500 километр аз пойтахт аз назди мо дур ҳастед, аммо шумо ба дили мо наздик ҳастед. шумо бародари мо ҳастед, ҳаммиллати мо ҳастед, ҳамватани мо ҳастед ва ҳеҷ вақт мардуми тоҷикистон намегузорад ки касе ба зиндагии осоиштаи шумо халал эҷод кунад. ва дар ҳама ҳолат агар ки вазъияти шумо имрӯз ором нашавад, тамоми мо мардуми тоҷикистон омода ҳастем ки барои осуда зиндагӣ кардани шумо мо мубориза мебарем ва мо имкон дорем ва имрӯз мо омода ҳастем ки ба ворух сафар кунем ва дар паҳлӯи шумо эстем ва осоиштагии шуморо мо муҳофизат кунем. новобаста аз оне ки имрӯз ватани мо, давлатдорони мо имрӯз аллакай тамоми чораҳои заруриро барои муҳофизати шумо андешиданд ва аллакай ман боварӣ дорам ки тамоми сохторҳои қудратӣ имрӯз аллакай сафарбар ҳам шудаанд. зеро мо ин чизро ҳис мекунем, зеро давлати мо намегузорад ки дар ҳама ҳолат ба пои як шаҳрванди худ хор харад ё ин ки як тори мӯи сари як инсон кам шавад. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ворухиёни азиз, ба шумо муроҷиат карда гуфтанӣ ҳастам ки пеш аз ҳама шумо як чизро истифода баред ки миллати тоҷик бо фарҳанг буд, бо маданият буд ва шумо ворухиҳо ҳастед ки имрӯз қисми зиёде аз фарҳангу оини миллати тоҷикро ки ҳазорҳо сол пеш дошту дар бисёре аз минтақаҳо аз байн рафтааст, шумо ҳастед ки онро зинда нигоҳ доштед ва ба ин хотир мо шуморо намегузорем ки шумо хору зор бошед ва маслиҳати ман ҳамчун як шаҳрванд он аст ки пеш аз ҳама кӯшиш кунед ки бародарона, дӯстона бо ҳамсояҳои худ, бо бародарони қирғиз пеш аз ҳама муносибати худро дуруст кунед.
اگر که مناسبت درستی شما را قبول نکردن، پس از آن ما آماده هستیم که رفته با شما یکجا شویم، یکتن شویم و به خاطر یک پارچه مرزی که امروز، یک پارچه زمینی که امروز آن با نام واروخ در خریطه تاجیکستان، یعنی که در خریطه جهان ثبت شده است، به خاطر آن پارچه زمین خود که جان و جگر ما تاجیکستانیان و تاجیکستان است مبارزه بریم و شما را تنها نگذاریم، در پهلوی شما باشیم. از همین خاطر هیچ وقت خود را خجالت زده حس نکنید، هیچ وقت خود را تنها نگذارید، زیرا امروز اهالی که قریب ما 9 میلیون هستیم، 9 میلیون نفر هیچ وقت شما را تنها نمیگذارد. به همین خاطر 4 مصرع شعر میگویم که من سناخای تویم ای هموطن، تکیه جان تویم ای هموطن، تا که خورشید است و دنیا و حیات، هر کجایم با تویم ای هموطن، ای هموطن. از این رو بار دیگر با شما پیش از همه برار، سلامتی، سری بلند، مردانگی، شجاعتمندی آرزو میکنم و امید از آن دارم که شما مردانوار، دوستانوار این مشکلی رو اثر پس سر میکنید و به مثل سالهای قبل آنچه خیلی که تاریخ نشان داده است که ملت تاجیک و قرغیز دوست و برادر بود، چنین زندگی خود رو همچون دوست و برادرانه دوام میدید. بخیر سلامت باشید و امیدوار هستم که شما مردی خود را، شجاعتی خود را، حسی وطن دوستی خود را هیچ وقت از دست نخواهید داد، زیرا مردان واروخ مرد بودند، جسور بودند، مردان شجاع وطن هستید و میمونید. سلامت باشید.